ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарху Наво. касе дар канали мо бори аввал аст то ҳозир обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео 6 та хонаи фурӯшӣ мешавад. нархи хонаҳо сарф мешаванд 157 000 сомон. видеоро то охир тамошо кунед, бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 101 микрорайон, духонага квартира дар 19 ошона қарор дорад. 53 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон, садик дар наздикиш аст. доми 21 ошонага. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 165 000 сомон. касе харидори конкрет набошад, бо арзон ҳам мешавад. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, якхонага квартира дар 11 ошона қарор дорад. 23 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 157 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, сехонага квартира дар 9 ошона қарор дорад. 85 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 9 ошонага дар наздикии бозор роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, сехонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 42 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. подвал дорад. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 385 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 46 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 234 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Кормон, маҳаллаи Гулбутта,
2 сотиқ заминай хона дуошонага, 6 дар хона об ва сиваташ доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳуҷҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 530 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. дар видеои оянда айгуҷо хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯширо пешкаши шумо кунем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрот шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. хай дӯстони азиз, ҳама киси саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. хай дӯстон.